абдулло ашуров устоди мактаби мусаввирии тоҷик бо ҳамин унвон дар муассисаи давлатӣ осорхонаи миллии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон намоиши осори расмои машҳури тоҷик баргузор гардид. Дар қисмати расмии чорабинии роҳбарияти осорхона баромад намуда иброз дошт ки ин намоиш ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ва дар доираи соли вусат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ бузургдошт яке аз устодони санъати миллӣ ва муаррифии мактаби классикии мусаввирии тоҷик роҳандозӣ гардид. Дар идома дигар баромадкунандагон атрофи офаридаҳои ин расоми шинохтаи тоҷик ибрози назар карда саҳми ӯро дар рушди санъати тасвирии миллӣ, ташаккули мактаби рассомии тоҷик ва тарбияи насли нави мусаввирон баланд арзёбӣ намуданд. Дар намоиш 16 мусаввараи нодир аз хазинаи тиллои осорхонаи миллӣ пешкаши тамошобинон гардонида шуд ки ин асарҳо марҳилаҳои муҳими ташаккули давлатдории тоҷикон ва ҳаёти созандаи мардумро дар тӯли фаъолияти эҷодии рассом инъикос мекунанд. абдулло ашуров аз асосгузорони санъати тасвирии муосири тоҷик ва яке аз рассомони касбии кишвар маҳсуб меёбанд. нақши таърихии эшон на танҳо дар офаридани асарҳои нодир, балки дар ташкили мактаби рассомии миллӣ ва тарбияи насли нави мусаввирон хеле барҷаста аст. мусаввараҳои гаронбаҳои ӯ имрӯз дар ганҷинаҳои миллии тоҷикистон ва дар осорхонаи давлатии санъати халқҳои шарқ дар Москва ҳифз мегардад. тамошобинон имкон доранд асарҳои машҳури рассомро дар жанрҳои гуногун аз ҷумла чеҳранигориҳои классикӣ, манзараҳои диёри кӯҳсор ва тасвири лаҳзаҳои таърихӣ аз наздик бубинанд. аз ҷумла шоҳкориҳои Симои муаллиф, гӯсфандони ҳисорӣ, тақсимоти ҳосил, нерӯгоҳи барқи оби Варзоб, сохтмони халқӣ ва дигар осори пурарзиш ба намоиш гузошта шуданд. абдулло ашуров асосгузори санъати тасвирии муосири тоҷик ва яке аз аввалин рассомони касбии кишвар мебошад. ӯ на танҳо дар рушди санъат, балки дар ташкили мактаби рассомии миллӣ ва тарбияи даҳҳо шогирдони номдор нақши таърихӣ насли нави мусаввирони кишварро ба камол расонидааст. ташкили чунин чорабиниҳо хеле муҳим мебошад. инчунин аз ҷиҳати муаррифии шахсиятҳои барҷастаи илму фарҳанг дар даврони истиқлолияти мо хеле аҳамияти бузург дорад. аввалин маротиба мебошад ки осори устод абдулло ашуров дар экспозитсияи осорхонаи миллӣ дар шуъбаи санъати тасвирӣ ба намоиш гузошта шудааст. асарҳои ӯ ки дар намоишгоҳҳои байналмилалӣ соҳиби ҷоизаҳо гардиданд, имрӯз дар осорхонаи давлатии санъати халқҳои шарқ ва ганҷинаи миллии тоҷикистон ҳамчун мероси гаронбаҳо ҳифз мешаванд. тамошобинон имкон доранд то санаи 20 майи соли равон аз намоиш дидан намуда бо осори нодири рассон ва ҷаҳони рангорангу пурмазмун эҷодиёти ӯ баҳра бардоранд.